ҳамкориҳо рушд меёбанду теъдоди шартномаву созишномаҳо барои додугириф бештару бештар мегарданд. ин навбат муносибатҳои хуби Тоҷикистону Ҷумҳурии Халқии Хитой ки дар асоси принсипҳои неку арзишҳои бузурги таърихӣ бунёд ёфтанд, синамосозони ду кишвар, ширкатҳои филмофар, намояндагони бахши телевизиону фарҳангро ба ҳам овард ва платформаи муносибу мусоидро барои табодули таҷрибаву роҳандозии ҳамкориҳо дар амал фароҳам сохт. дар доираи мавсими намоиши филмҳои барҷаста ва драмаҳои телевизионии Пекин дар хориҷа имрӯз ба тариқи маҷозӣ миёни синамоофарони Тоҷикистону Хитой ҳамоиш баргузор гардид ки дар кори он Назарён Обид Одилзода, муовини якуми вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти шабакаҳои телевизионии мамлакат, намояндагони сафорати Ҷумҳурии Халқии Хитой дар Тоҷикистон ва синамосозону роҳбарони ширкатҳои синамоофарии Хитой дар формати онлайн иштироку суханронӣ карданд. ҷонибҳо дар самти боз ҳам густариш додани ҳамкориҳо дар бахшҳои синамосозӣ ва офаридани филмҳои муштарак мароғ зоҳир карда, роҳандозии фаъолияти якҷояро дар оянда қадами муҳим ҷиҳати тавсия додани ҳамкориҳои гуногунсамтаи ду кишвар маънидод карданд. аз ҷумла иштирокчиён барои амалисозии тарҳҳо дар самти омодакунии кадрҳои соҳаи синамосозӣ, афзун намудани намоиши филмҳои Тоҷикистон дар Хитой ва аз он ҷо дар кишвари мо, сабти филмҳои муштарак, хусусан тайяи филмҳо дар мавзӯъҳои арзиши таърихӣ, роҳи абрешин ва моҳияти тарҳи як камарбанд, як роҳ дар замони феълӣ изҳори ҳавасмандӣ карданд. агар ба ё биёян, ман умедворам ки бо таҷҳизоти нав мебиёянд, бо ҳунармандои нағз мебиёянд, бо гӯем як диди нав қатӣ, диди нави дунё қатӣ мебиёянд ва барои актёрои мо, барои режиссёрои мо, барои операторои мо ҳам ин як таҷриба, як дарс мешавад. Ташкилкунандаи ҳамин конференсия аз тарафи Тоҷикистон будан ин шабакаи Сафина ва студияи санои тоҷикистонӣ. умедворем ки ин як барои рушди кинои тоҷик, барои рушди телевизиони тоҷик инам як ин ҳамкорӣ як чизи хуб мешавад. ҳамоиши имрӯза ғайр аз табодули андешаву гуфтушунид инчунин самараи хуби амалӣ низ овард, зеро барои равнақ додани ҳамкориҳо, сабти силсила филмҳо, драмаҳои телевизионӣ ва татбиқи дигар тарҳҳои муштарак, муассисаи давлатии телевизиони Сафина ва бюрои радио ва телевизиони Пекин ёдошти тафоҳуми ҳамкорӣ низ ба имзо расонидаву дар тадбири имрӯза муаррифӣ карданд. ин санад роҳи нави ҳамкорӣ миёни телевизиони Сафина ва бюрои радио ва телевизиони Пекин унвон шуд ва иброз гардид ки амалишавӣ пурраи он ба рушди бештари ҳамкориҳо, рӯи навор омадани филмҳои нави муштарак, тарҳҳои ҷадиде ки манфиатҳои ҳарду ҷонибро бозгӯӣ менамояд, боис мегардад. тадбири имрӯза марҳилаи нави ҳамкориҳо дар соҳаи синамосозӣ маънидод гардида гуфта шуд ки давра ба давра намоиши филмҳои тоҷикиву хитоӣ ва наворбардории филмҳои муштараки нав амалӣ карда мешавад. иброз гардид ки то имрӯз агарчи ангушшумор ҳам бошад, буданд тарҳҳои муштараки ҳуҷҷатие ки сариён ҳайати эҷодии ду ҷониб корбарӣ карданд. дар заминаи созишномаи нав ва майлу хоҳиши зиёди ду ҷониб, чунин тасмимҳо минбаъд зиёд ва теъдоди лоиҳаҳои якҷоя ва тарзи чашмрас афзоиш хоҳад ёфт. дар қисмати дуюми ҳамоиш миёни ҳунармандон, мутахассисони соҳаи синамосозӣ, коргардону роҳбарони муассиса ва ширкатҳои филмофарии Тоҷикистону Хитой муҳокимаи масъалаҳои соҳавӣ ба тарзи саволу ҷавоб баргузор гардид. ҳарду ҷониб иброз доштанд ки заминаи асосии ҳамкориҳо ин муносибатҳои ҳасанаи таърихиву имрӯзаи ду давлат ва ҳамсоягии нек буда, дар ҳамин партав минбаъд онҳо саъй хоҳанд кард ки филмҳои муштараки Тоҷикистону Хитой рӯи экранҳо биёянд.